идомаи сафари дуввуми саргузашти ҳотами той. ногоҳ дар зери дарахте расид, ки сар ба сурайё кашида дар зери он дарахт бинишаст. чун шаб бар сари чанг даромад, овозе ба гӯши ҳотам расид. оҳ накардам он чӣ ба кор омаданӣ буд. дар ҳол ҳотам ба ҷониби он овоз равона шуд. тамоми шаб роҳ мерафт. чун рӯз шуд, дар зери дарахте расида бинишаст. чун шаби ҷумъа расид, боз ҳамон овоз ба гӯш расид. ба ҷониби чапу рост назар мекард ва мегуфт: гӯяндаи ин овозро аз куҷо ёбам? тамоми шаб роҳ рафт. чун рӯз шуд, дар деҳае расида қарор гирифт ва шаби ҷумъа буд, ки боз ҳамон овоз ба гӯши ҳотам расид. ҳотам донист, ки ин овоз дар шаби ҷумъа мешудааст ва дар шабҳои дигар не. рӯ ба биёбон карда, боз аз пайи он овоз раҳсипор шуд. баъд аз чанд рӯз маҳалли дигаре бинамуд. дар он маҳал рафта қарор гирифт. то шаби ҷумъа шуд, боз ҳамон овоз ба гӯш расид. аз пайи он овоз муддати 1 моҳ роҳ мегашт. баъд аз 1 моҳ ба деҳае расида дид, ки аҳли он деҳа берун омада ба як ҷо ҷамъ шудаанд, нолаву зорӣ мекунанд. ҳотам гуфт: эй ёрон, боиси гирьяи шумоён дар чист? он ҷамоа гуфтанд: эй ҷавон, ту мусофир менамоӣ, аз аҳволи моён воқиф нестӣ. муддати мадидест, ки балои азиме пайдо шуда, ҳар шаби ҷумъа як одам гирифта мехӯрад. акнун навбати шаҳнаи ин деҳа аст, ки писари ӯро ба ин балои азим медиҳем ва аз барои ӯ нолаву зорӣ мекунем ва дар таъзияи ӯ мотам медорем. ҳотам гуфт: шаҳнаи шумоён кадом аст? дар ҳол раиси худҳоро ба ҳотам намуданд. ҳотам дар пеши он раис омаду гуфт: эй бузург, аз ваҳми он бало ҳеҷ ғам махӯр ва сурати он балоро ба ман баён кун, ки ба кадом ҳайат аст, ва ман ҷони худро дар ивази ҷони писари ту ба он бало хоҳам дод. раис дид, ки ин ҷавон мусофир аст, аз барои дилхушии ӯ инчунин суханони ширин мегӯяд, гуфт: эй ҷавон, офарин бод бар ҳимату эътиқоди ту. маълум мешавад, ки ту аз ин маконҳо нестӣ. ҳотам гуфт: эй бузург, ман ҳамин замон омадаам ва оби деҳаи шуморо нахӯрдаам, аммо рафоқати шумо бар ман лозим аст. ҳамаи мардумон бар ҳимату бар муруввати ҳотам таҳсину офарин карданд. раис гуфт: эй ҷавон, дар ин овони ғаму фироқ ҳеҷ кадоме аз хешон ва қадрдонон инчунин муруввату марҳамат накарда буд. ва гуфт: эй ҷавон, ин бало аз шумии худи моён аст. ҳар чӣ бошад, банда ба қазо розӣ ва ба бало собир бошад. акнун чора чист? илоҷи ин балоро наметавонем кард. эй ёрон, гуфтаи маро қабул намоед ва сурати он балоро кашида бар ман нишон бидиҳед, гуфт боз ҳотам. дар ҳол наққошон сурати он балоро кашида ба ҳотам нишон доданд. ҳотам дида шинохт ва гуфт: ин балоро халоқа мегӯянд, ки рӯинтан аст, ба теғ кушта намешавад. агар шумоён гуфтаи маро қабул намоед, илоҷи он балоро хоҳем кард. ҳама гуфтанд: эй ҷавон, аз ин беҳтар чӣ бошад? ба фармудаи ту амал созем. ҳотам гуфт: эй ёрон, дар деҳаи шумоён шишарез ҳаст? ҳама гуфтанд: оре. дар ҳол шишагаронро ҳозир карданд.
ҳотам фармуд: эй оинасозон, як оина резед, тӯли ӯ 100 газ ва арзаш низ 100 газ бошад. дар ҳол шишагарон чунин оина рехтанд. ҳотам гуфт: эй ёрон, ин оина сабаби ҳалокии он бало хоҳад шуд ва ило тамоми ин деҳаро хароб менамояд. ҳамон замон ҳотам фармуд: эй ёрон, бояд ки ин шишаро бардошта баред ва дар ҷойи он бало гузоред. мардумон он оинаро бардошта дар маррагоҳи он бало бурда гузоштанд. ҳотам аз пораи карбос ба он оина ғилоф карда, дар маррагоҳи он бало истода шуд ва гуфт: эй бародарон, акнун шумоён рафта дар хонаи худҳо ба фароғи дил бошед. ҳар касе ки завқи тамошо дорад дар ин ҷо метавонад бимонад. раис гуфт: эй писар, бояд ки бо ин ҷавон дар ин ҷо ҳамроҳ бошӣ. писари ӯ гуфт: албатта. ва боз илова кард: эй мусалмонон, шумоён аҷаб одамонед. ҷавони мусофирро дар ин ҷо танҳо гузошта дар хонаҳои худҳо меравед. ин кирдори шумоён аз мурувват нест. аз ин гуфтаи писари раис ҳама бозгаштанд ва ба ҳотам рафоқат карданд. он рӯз гузашт. шаб бар сари чанг даромад. ба дастури собиқ овозе ба гӯши онҳо расид. ранги рӯи ҳама аз тарси он бало ба монанди заъфарон зард гардид. ҳотам гуфт: эй ёрон, матарсед ва қудрати худоро мушоҳида намоед. дар ин гуфтугӯ буданд ки баъд аз муддате чизе бинамуд ба монанди кӯлаи кӯҳе ки на пои ӯ маълум ва на дасти ӯ. кафк аз даҳони худ лахта-лахта меандозад ва аз пешгоҳи даҳони ӯ дуду оташ мебаромад. ҳамаи мардумон сурати он балоро дида дар гурез шуданд. қадре роҳ рафта ҳамаи онҳо мурдавор афтоданд ва он бало наздиктар расид. ҳотам дарҳол он оинаро ба он бало рӯбарӯ кард ва он бало сурати худро дар он оина муоина карда, дарҳол дам дар он кашида ва як наъраи босалобат кашид ки саҳрову биёбон ва зуру наъраи он ҳамчун қурраи симоб биларзид ва бало аз зури наъраи худ ду тақсими баробар шуда овози пурҳайбате аз таркиши он бало баромад. боз ҳамаи он мардумон аз садои пурҳайбати ӯ беҳуш шуда афтоданд. баъд аз дере ба ҳуш омада диданд ки ахлоти шиками ӯ тамоми дашту биёбонро пур гирифтааст ва худи он бало аз ҷони ширин ҷудо гаштааст. рост ҳамаи эшон давида омада дар зери қадами ҳотам афтоданд ва гуфтанд: эй ҷавони некукор, мурдани ин бало худ ба худ аз кадом сабаб аст? ҳотам гуфт: эй ёрон, ин балоро халоқа мегӯянд ва бо ҳеҷ чизе инро кушта намешавад ва ба дидани сурати худ ҷон ба моликони дузах месупорад. ба ин кардаву кирдори ҳотам ҳамаи онҳо таҳсину офарин карданд. ҳамаи онҳо назргӯён зару ҷавоҳире алоқадри ҳол оварда дар пеши ҳотам гузоштанд. ҳотам гуфт: эй азизон, ин ҳама зару ҷавоҳир дар кори ман нест ва ман ин корро барои ризои ҳақ кардаам. онҳо гуфтанд: эй бузург, муҷиби омадани шумо дар ин ҷо аз ваҷҳи чист? ҳотам ҷавоб дод: эй бародарон, ҳар шаби ҷумъа овозе ба гӯши ман мерасад ки оҳ, ин чӣ ба кор омаданӣ буд, онро накардам. аз пайи ин гуфтори дилсӯз
дар ин ҷоҳо омадам ва соҳиби ин овозро дарёбам ва аз ӯ савол кунам: кадом чизеро накардӣ ки ба кори ту меомад? имшаб шаби ҷумъа аст, боз ҳамон овоз ба гӯши ман хоҳад расид ва ман аз пайи он хоҳам рафт. ҳотам дар ин гуфтугӯ буд, ки ҳамон овоз ба гӯшаш расид. аз пайи он тамоми шаб роҳ рафт. алқисса аз пайи он овоз 2 моҳи дигар гашта ба ҷое расид. дид, ки дарахти азиме сар ба сурайё кашида. ба наздикии он дарахт қабристоне дид, ки дар он ҷо чанде аз бузургон осудаанд ва дар зери он дарахт биншаст. рӯз гузашта буд. чун шаб шуд ва посе аз шаб гузашта буд, ки аз ҳамаи он қабрҳо мардони покизарӯ ҳуллаҳои биҳиштӣ дар бари худҳо пӯшида баромада, бар болои фаршҳои олӣ гузашта биншастанд. баъд аз инҳо аз як қабр марде баромад, гирёну нолон ва тамоми бадани ӯ чиркин, аз ин бузургон дуртар дар болои хоки мазаллат бинишаст. дар ҳол дар назди он азизон аз ғайб чандин алвон таом оварда гузоштанд. ҳамаи он бузургон даст дароз карда аз он таомҳо тановул намуданд ва ба он шахси гирёну нолон намедоданд. дар он вақт он марди гумбахт оҳи сард аз дили пурдард баркашиду гуфт: дариғо, накардам он чӣ ба корам омаданӣ буд. ҳотам ҳамаи инҳоро муояна мекард ва шодие дар дил дошт ва мегуфт: ҳамон овозе ки ба гӯши ман мерасид, овози ҳамин мард будааст. алқисса аз миёни он азизон бузурге гуфт: эй ёрон, имшаб мусофиреро худо дар ин ҷо расонидааст. бояд ки он мусофирро меҳмондорӣ кунем. дар ҳол яке аз он азизон омада дасти ҳотамро бигирифт, бурда бар болои маснад ва дар қатори азизон бинишонид ва хони олӣ пур аз таоми биҳиштӣ оварда дар назди ҳотам бигзошт. ҳотам даст дароз карда аз он таомҳо мехӯрд. он мард ҳамчунон оҳи сард аз дили реши хеш мекашид ва нолаву зорӣ мекард. ҳотам дид, ки хонеро оварда дар назди он марди пурдард биниҳоданд ва дар даруни он хон заҳру зуқум ва сангреза ва ба ҷои об риму хун. даст дароз карда аз заҳру зақум ва сангрезаю риму хун мехӯрд ва меошомид. чун бузургон аз хӯрдани он таомҳо фориғ шуданд, муваккалон хонҳоро бардошта бурданд. ҳотам ин ҳолро дида дар ҳайрат шуд ва гуфт: эй азизон, ин чӣ сир аст, ки шумоён бар болои маснадҳо нишаста ва таомҳои хубу лазиз тановул менамоед ва он бечора бар хоки мазаллат нишаста заҳру зуқум ва сангрезаву риму хун мехӯрад. бузургон гуфтанд: эй ҷавони некхӯй, моён аз ин сир воқиф нестем, аз худи он бояд пурсид. ҳотам аз ҷои худ бархост ва дар назди он шахс омаду гуфт: эй марди пурдард, ин чӣ сир аст, ки мегӯӣ он чӣ ба кор омаданӣ буд, накардам онро. аз ҳақиқати ин гуфтори дилсӯзи худ маро огоҳ гардон. он мард ҷавоб дод: эй ҷавон, ман марди савдогаре сардори ин ҷамоа будам ва номи ман Юсуфи бозаргон аст. барои тиҷорат ба ҷониби Хоразм мерафтем ва ҳамаи инҳоро ки мебинӣ хизматгорони ман буданд ва дар кори хайру эҳсон ҳарисӣ доштанд ва бо мардумон муруввату шафқат карда
нону ош ва либосу зар медоданд ва ман эшонро аз кори хайр ва аз садақа додан манъ мекардам ва мегуфтам: эй бародарон, чаро зару мол зоя мекунед? онҳо мегуфтанд: моён ин зару молро дар роҳи хайр медиҳем, то ки дар вақташ ба кори моён кор ояд. ва ман ба ин гуфтори эшон ханда мекардам ва онҳо даст аз саховат барнамедоштанд ва маро насиҳат карда мегуфтанд: эй махдум, ин ҳама зару ҷавоҳиротро меросхӯрон хоҳанд хӯрд ва ба кори шумо нахоҳанд омад, ва шумо чизе хайру саховат бикунед ва ба фақирону мискинон садақоту эҳсон намоед. аз ин гуфтори эшон ҳирсу ғазаби ман зиёда мешуд ва бо касе донаеро раво намедоштам ва ба ниҳояти бахилӣ ва шумӣ ва кори нек дар олам ҳеҷ намекардам ва дар олам ҳеҷ кас қатраи обу намак аз дасти ман начашида буд. алқисса ба мулоҳизати тиҷорат дар ин ҷо расидем. дуздон воқиф шуда ба якборагӣ бар сари моён рехтанд ва ҳамаи моёнро кушта молҳоро ба дар бурданд. хостанд ки лошаҳои моёнро гузошта раванд. яке аз туркон гуфт: эй рафиқон, инҳоро ба ноҳақ кушта молҳо гирифтем. бояд ки мурдаи инҳоро дафн карда равем, то он ки молҳои эшон бар моён вафо кунад. ҳамаи онҳо хуб гуфтанд. ҷасади моёнро дар ин замин дафн карда рафтанд ва инҳо ба сабаби хайру саховат ин дараҷа ёфтанд. аммо кардаи ман ба корашон омад ва ман аз бахилӣ ва аз шумӣ ба ин балоҳо мубтало шуда нолаву хорӣ мекунам ва ватани ман дар шаҳри чин аст. алҳол авлодони ман аз шумию бахилии ман гадоӣ мекунанд ва дар кунҷи ҳавлии худ зару ҷавоҳири бисёре гур карда монда будам. аз ин кирдори нолоиқи ман ҳеҷ аҳаде воқиф нашуда буд. ҳотам гуфт: эй бечора, агар халосии ту дар ҳамин аст, ман рафта он зару ҷавоҳиротро ёфта ба мардумон бидиҳам. он мард гуфт: эй барно, солҳои сол ҳамин афғон дорам, касе ба дарди ман намерасад. ва агар ту камари ҳиммат бар миёни хеш барбандӣ ва дар шаҳри чин равӣ, ҳавлии ман дар гузари базозон аст. аз кунҷи ҳавлӣ ҳамаи он зарҳоро гирифта 4 тақсим бисоз ва 3 тақсими онро ба мискинон ва ба мустаҳиқон бидиҳед ва 1 тақсими онро худи ворисон ба қадри расамаи худҳо ҳисса карда бигиранд. ба 7 пушти онҳо хоҳад расид. шояд ки ба сабаби ин некии ту аз ин уқубатҳо ва меҳнатҳо халосӣ ёбам ва бо сабаби саховат ҳам ҳамроҳони ман дар айшанд ва ман бошам ба сабаби бахилӣ бо ин азобҳо гирифторам. дар ҳол ҳотам савганд ёд карда гуфт: эй бечора, аз пушти тай бини каҳлон набуда бошам ки ба доди ту нарасам ва туро аз ин машаққат раҳо накунам. ҳангоми субҳ буд ки ҳамаи он азизон ва он марди пурдард ба қабрҳои худҳо даромаданд. ҳотам бо онҳо видо карда дар роҳи чин даромад. манзилу мароҳил тай карда мерафт ва дар арзи роҳ ба сари чоҳе расид. дид ки марде аз он чоҳ об мекашад. ҳотам хост ки наздики он рафта аз ӯ об хоҳад. ногоҳ аз зери он чоҳ аждаҳое баромад ва ба монанди хартуми фил ба камари он мард печид ва он мардро дар зери он чоҳ бурд. ҳотам даст ба даст зада мегуфт:
эй нобакор, чӣ коре буд ки ӯ кард ва он бечораро дар зери чоҳ бурд? Ва бо худ гуфт: эй Ҳотам, зану фарзанди ӯ барои об интизорӣ хоҳанд кашид ва ту дар ин ҷо истода тамошо мекунӣ. ин кори ту нишонаи бемурувватист ва ба фарёди ӯ бирас. ин бигуфту худро даруни он чоҳ андохт. ғалтону печон дар зери чоҳ мерафт. ногоҳ пои Ҳотам бар замин расид. соате истода чашм бикшод. дид ки не чоҳ аст ва не об, майдони васеъ, ва дар он майдону боғу чаҳорбоғи олӣ аз ҳар қисм дарахтони сабзу хуррам буда ва дар даруни он боғ иморати олие сар ба фалак кашидааст. ба ҷониби он иморат равона шуд ва дар дил мегуфт: ҳамон аждаҳо он мардеро дар куҷо бурда бошад? ва дар наздикии он иморат расида дид ки нишеманҳои ороста ва дар миёнаи он нишеманҳо тахте гузоштаанд ки мурассаъ аз ҷавоҳир, ва марди болобаланде бар болои он тахт хобида ва ба як тарафе як нардеви пурҳайбат хуфтааст. боз ба тарафи дигар нигоҳ карда дид ки он аждаҳо он марди обкашро дар миёнаи боғ гузошта ба ҷониби Ҳотам хез карда меояд. Ҳотам низ ба ҷониби он аждаҳо хез карда расида аз ду лаби он аждаҳо ба ду даст гирифта мехост ки мисли карбоси пусида ду тақсими баробар кунад. он аждаҳо яке фарёд баровард ки аз зури фарёди ӯ замину замон ва макину макон ҳамчун кураи симоб дар ларза даромад ва он деви хобида аз хоб бедор шуда бонг бар Ҳотам зада гуфт: эй одамизод, инак расидам, бигзор он ёру муниси маро. Ҳотам гуфт: эй деви пуркасофат, ин бародари маро намегузорад, ман инро чӣ хел гузорам? дев гуфт: эй модар, бохабар бош, ин марде менамояд ки тилисмотро хоҳад шикаст. ҳозир бош ки андарун наравад. чун Ҳотам ин суханро шунид, филҳол даҳони аждаҳоро кушода худро дар коми ӯ андохт ва дар пешгоҳи шиками аждаҳо рафта қарор гирифт ва андеша мекард ва дар шиками аждаҳо ҳаракат мекард. атрофу ҷониби онро медид. ногоҳ овозе ба гӯши Ҳотам расид ки: эй маҳбус, ҳар чӣ дар ин макон ба назари ту ояд ба ханҷар пора соз, то аз ин тилисмот берун шавӣ. Ҳотам ин овозро шунида тафаҳҳус намуд. ногоҳ чизи гулӯлае ба дасти Ҳотам даромад. дарҳол он чизро бо ханҷар пора кард. ба муҷарради пора кардани он чиз об аз ҳар тараф мавҷзанон пайдо шуд. Ҳотам дар он оби бепоён ғутта зад. чун пои ӯ бар замин расид, чашм кушода дид ки не боғ пайдосту, не он иморат ва не он дев, не он аждаҳо, ва дар саҳрои васеъ истодааст. ва дар он саҳро мардумон қатор қатор, баъзе мурда ва баъзе зиндаи қариб ба мурдан расида, баъзе қоқ ва баъзе лоғар, ва он марде ки аждаҳо дар зери чоҳ бурда буд, дар миёни онҳо истодааст. Ҳотам наздики ӯ рафта гуфт: эй бародар, туро дар ин ҷо кӣ овард? Он мард гуфт: эй азиз, ман аз чоҳ об мекашидам. аждаҳое аз зери ин чоҳ баромада маро даррабуд ва дар ин ҷо оварда гузошт ва худи он ба ҷонибе рафт. он мардумоне ки зинда ва қоқу лоғар буданд низ гуфтанд: моёнро низ ҳамин тавр оварда дар ин ҷо гузоштааст. муддатест ки дар ин ҷо бо ин тилисм гирифторем. алҳол ба сарвақти мо бечорагон ту омада расидӣ.
ҳотам гуфт: эй бародарон, дил хуш оред. он душмани шумоёнро барҳам зада, шумоёнро аз тилисми ӯ халос гардонидам. ва ҳама дидаву кардаи худро дар назди онҳо баён намуда гуфт: эй бародарон, акнун ба ҳар тарафе ки хоҳед биравед. онҳо гуфтанд: эй ҷавон, худо хайри туро бидиҳад. моёнро аз ин бало халос кардӣ, ва ило ба монанди он мурдагон аз гуруснагиву ташнагӣ дар ин ҷо нобуд мешудем.